мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо ба ватан хизмат мекунам унвон гирифтааст. пеш аз ҳама хизмати ҳарбӣ асоси конститутсионӣ дорад. зиёда аз 150 нафар яъне бо хоҳиши худ яъне ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуданд. шумораи ҳамин афсарони эҳтиёт аз ҳисоби хатмкунандони кадри ҳарбии донишкадаҳо бисёр шуд. хизмат рафт, ӯ ҳатман бояд дар ноҳияи худаш нигоҳ дошта шавад, ҳар рӯзи шанбе якшанбе дар назди оилааш бошад. муҳита худат месозӣ, дигар нафар намесозад. вақте ки ҳамин чизо меомӯзад, дигар дар қисми ҳарбӣ ба фикрам мушкилӣ нест. сарҳад мерафтем, дар як рӯз 5 соат бо яро будем. қарзи шаҳрвандии худро адо намудем. сарбозӣ ё хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ бисёр душвор аст барои онҳое ки соати 10 аз хоб мехезанд. як сол рафта хизмати модар ватанро бо сари баланд адо карда биёед. ба шарте ки агар шумо то андозаи худро омода карда бошед. ватан ватан сиришти ман, бақову сарнавишти ман, замини зарду ҳишти ман, биҳишти ман. ватан